ба шумо як қисса нақл мекунам. Як духтар назди падараш меояд ва мегӯяд ки падарҷон, ман аз муаммои зиндагӣ, аз мушкилоти ҳаёт дигар монда шудам, қувва надорам. падар заҳрханда мекунад ва ба 3 зарф об мерезад, болои оташ мегузорад, ба яке тухм ва дигаре сабзӣ ва ба сеюми қаҳва мерезад. гузашти якчанд вақт сабзӣ ва тухмро гирифта мегузорад, қаҳваро ба як пиёла мерезад. мегӯяд ки чӣ шуд? духтар мегӯяд ки аз зарби оташ сабзӣ ва тухм пухт. падар мегӯяд ки як нигоҳи зоҳирӣ ба масъала аст. агар мо дақиқтар нигоҳ кунем, аз зарби оташ сабзие ки сахт аст мулоим шуд, тухме ки мулоим аст, яъне заиф аст, бо зер кардан метавонад ки шиканад, он сахт гардид. дар зиндагӣ низ инсонҳо ҳамин гуна ҳастанд. баъзан инсонҳои мустаҳкаму қавирода бо омудани як муаммо метавонанд ки шикаста шаванд, даст фароранд ва заифу нотавон гарданд. лекин ҳамон воқеа, ҳамон ҳодиса метавонад инсонҳои заифу нотавонро дар натиҷаи мубориза бурдан ба як шахси қавииродаву мустаҳкам табдил диҳад. духтар мегӯяд ки қаҳва чӣ? падар механдад ва мегӯяд ки аз ҳама аҷибаш ҳамин. дар зиндагӣ ҳастанд инсонҳое ки муаммо ва мушкилиро дар худ ҳазм мекунанд ва муҳиту фазоро дигаргун месозанд. мисли оне ки қаҳва як оби оддиро ба як нӯшробаи бисёрам хушбӯй ва хӯрданӣ, нӯшиданӣ табдил дод.